дар замони соҳибистиқлолӣ бо дастгирии давлату ҳукумати ҷумҳурӣ намудҳои гуногуни варзиши техникӣ аз ҷумла варзиши пойгаи мототсиклронӣ рушду равнақи бештар ёфта истодааст. гувоҳи ин гуфтаҳо мусобиқаи пойгаи мототсиклронӣ барои дарёфти ҷоми раиси вилояти хатлон мебошад, ки бо ташаббуси муассисаи давлатии мададгори мудофиаи Вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон 11 апрел дар шаҳри Левакант баргузор гардид. дар расми оғози мусобиқаи пойгаи мототсиклронӣ роҳбарияти Вазорати мудофиа ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Левакант изҳор доштанд, ки давлату ҳукумати ҷумҳурӣ ба рушди бемайлони соҳаи варзиш диққати ҷиддӣ дода, нисбати варзишгарони ҷавон ва боз ҳам ривоҷу равнақи тоза ёфтани варзиш дар саросари ҷумҳурӣ ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир менамоянд. соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурӣ аз ин замон баробари дигар соҳаҳо ба рушди инкишофи намудҳои гуногуни соҳаи варзиш аз ҷумла навъҳои ҳарбӣ техникии варзиш низ имкониятҳои мусоид фароҳам овард. дар мусобиқаи пойгаи мототсиклронӣ дастаҳои шаҳрҳои Душанбе, Бохтар, Турсунзода, Левакант, Куллоб ва ноҳияҳои Ёбону Абдураҳмони Ҷомӣ иштирок намуданд. аксарияти варзишгаронро дар ин чорабинӣ ҷавонон ташкил медоданд. нахуст даври санҷишӣ сурат гирифт, сипас сабқат барои фатҳи марра байни мототсиклҳои ҳаҷми муҳаррикашон 125, 250, 350 ва 500 сантиметри мукааб баргузор гардид. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки сол то сол теъдоди дастаҳо дар мусобиқаи пойгаи мототсиклронӣ ширкаткунанда афзоиш меёбад. инчунин сафи мухлисон ва дӯстдорони ин намуди ҷолиби варзиши техникӣ миёни аҳли ҷомеа то рафт зиёд шуда истодааст. ҷиҳати рушди намудҳои ҳарбӣ техникии варзиш дар муассисаи давлатии мададгори мудофиаи Вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон шароиту имкониятҳо пурра мавҷуд аст. мототсиклронӣ ҳамчун навъи ҳарбӣ техникии варзиш аз варзишгар малакаи баланди рондан, суръатнокӣ ва чолокӣ дар идоракунии онро тақозо дорад. моҳияти асосии ин навъи варзиш бедор намудани шавқу завқи наврасону ҷавонон нисбати техника ва барои рондани воситаҳои техникии калонҳаҷм омода намудани онҳо ба шумор меравад. дар мусобиқаи пойгаи мототсиклронӣ мототсиклронҳои варзида ва бо таҷриба маҳорати баланди варзишӣ нишон дода, бо чолокию малакаи идора кардани воситаи нақлиёти варзишӣ тавонистанд миёни мухлисон маҳбубият пайдо намоянд. аз рӯи ҷамъбасти натиҷаҳои ниҳоии мусобиқа, аз рӯи ҳисоби мақоми умумӣ dastavӣ, дастаи мототсиклронии шаҳри Душанбе мақоми аввал, дастаи мототсиклронии шаҳри Турсунзода мақоми дуюм ва варзишгарони мототсиклрони вилояти Хатлон мақоми сеюмро ишғол намуданд. ғолибон аз рӯи ҳисоби dastavӣ ва шахсӣ бо ҷом, медал, диплом ва тӯҳфаҳои арзишнок қадрдонӣ карда шуданд.